алейкум дӯстони азизи соза назен саломатиё хубай. имрӯз ма шуморо як навор нишон медиҳем. шахсоне ки дар 9 километр нуқтаи савдои беҳтарин кушода шудагиай бо нархҳои арзон, бо нархи корвон шумо метавонед биёен ҳама намуди либосҳоро харидорӣ кунед. суроға 9 километр духтаро баъд аз бозори торт набинед ориентирша бинед мана хулас рақамҳои савдогара ман мемонам доставкаам доран. касе дар корай биёен ай пеш бинен борошона ҳоз дар рафти навор бо якта ба якта ҳамаша нишон метиҳем. на духтаракҳои хушрӯ аз 50 сомон сар карда шумо барои фарзандотон иҷода либос меёбен. беҳад интихоби зебо мана ҳамаша намхе гулчин кардагиай ҳама намуди либосора бинен иққа хушрӯ чаян барои духтаракҳо бачагонаҳошам ҳастай ва ёшам нишон метиҳем нархошам. духтаракҳо агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмасӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо ва анами кремо дар компанияи атоми ҳастай, дар ширкати атоми. касое ки харидорӣ кардан мехоҳа марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. доставка тоҷикистон ҳастай, россия ҳастай, метавонед дархост кунед шумода миёран метиҳанд саб сафед мекунад рӯра. баъзан кремош ҳастай мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад, пайдоиши ҳар намуд мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. як чиз дигар и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. духтаракое ки кор кардан мехоҳен дар иҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба, лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. шахсан ами хоҳарака ози ма мепартом биненда чанд сум мегира маош. хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед пушаймон намешавен. ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27,000 рублай дар 2 ҳафта. дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. марҳамат нави мефаҳмонамтона биёен духтаро ид омадеста. ина барои ид анамхе киртачо харидорӣ кунед 110 сомонай бори гуанҷӯай. ира бинед чанд тавай дора, чанд расветка дора. ино то чанд солая 6-7 солара меша, то 6-7 солара размерай бинен хушрӯгиша качестваш беҳад хушрӯан. духтаро доставка доранд, рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. марҳамат метавонен ки доставка пирсен доставкатон мекунанд. ана баъд иша бинен иқа фасон 80 сомонай духтаро двойкаяй фасониша бинен аҷоибот. ина марҳамат каседа дар корай дута расветка дора. ино то ҳами тақрибан 8 солара мешаванд размер. мана калонай размерош хушрӯа. ина расветкаоша бинед брукошон кати 80 сомон. и хеле модели ягон ҷода намеёбен духтаро. марҳамат доставка куҷое хоҳен доранд, рақамашона ман мемонам. ина марҳамат нависеншона шумода доставка кунанд. ина и двойкоям ҳастай оригиналош духтаро 150 сомон. бо ин нархҳое ки ҳозир дар иҷа гуфтаистиам бо арзон мешавад. биёен мана бинед чанд расветка дора. и хуваёшай тозаошай. ана баъдан ҳаст аз ана ин намуд 120 сомон хушрӯгиша бинен. ҳозир арзоношам нишон метиҳем тамошо карда интихоб кунен. ана иша бинен фасони бадай духтаро 95 сомон. мана ноҳияҳоям доставка доранд. ваҳдат тарафи кулоб доставка ҳастай. ана нигоҳ кунен иша иқа хушрӯча 110 сумо качествои зур иш 95 сомон брукушкатя фасониша бинен духтаро беҳад хушрӯ. бо ино расветка доранд. шумо нависеншона бо шумода сурат мепартоянд баъд ба ҳазур метавонед интихоб кунед. инаш 110 сомонай мана хушрӯчае ки ина марҳамат касе ки хоҳишмандай омада бинед. баъд медонед духтаро яктара нишонтон метам арзон ҳам материалош хушрӯай ҳам худи 60 сомонай духтаро. ина барои ид гирифтанӣ бошед ҳатман биёен
нархи 60 сомон. Мана ози бо расветкоша нишон метим. Ишам 60 сомону? И 80 сомон и бо дига фасонай. Мана нигоҳ кунед ремешок дора. Иш бо дига фасон 80 сомон. Духтаракой то ҳамиша 6-7 сола мешава. Мана то 7 сола размер ҳаст. Мана хушрӯчаян духтаро. Аз ҳамаш бо расветка доран. Ана бо ҳаст дигар моделош. Инаи модело турецки ина 200 сомон. Сумкачаш катяй. Ина бисёр ҷода ҳамино турецкиро аз 250-300 поён намеёбӣ. Леки иҷа бинен 200 сомон бо двойкаи ҳамроҳи сумкачаш. Ози бачагиҳои хушрӯ дора ваёшам нишон метиҳам. Ина барои ид биёен. Ина ино 280 модели новинка. Ҳама расветкаҳои хушрӯ дора духтаро. Мана бо арзон меша. Ина расветкаҳош беҳад расветкаҳои фасон доштай. Инам ҳами то 6-7 солара размер ҳаст. Мана ба ҳазур омада харидорӣ тор накунен духтаро бо нархҳои арзон. Иш чанд сомай? Ина и 80 сомон. Ана баъдан ози бо ваёшона нишон метам. Ина ино 35 сомон. Кадомиша гирӣ ё ядонаш? Ана хеле 35 сомон турецки тозаш. Ина бо ина хеле туркиё доран. Пижама касе дар кор боша марама чанд тарангай. Ана баъдан духтарако ина турецки тоза 60 сомон детски. Ина 75 сомон. Ина ино ҷада ҳамбори Туркия ҳамбори Тошкент. Ана ба духтаро медонед и ҳамқа хушрӯча и 350 сомонай 4 та чиз дора. Качествашта гап нест марҳамат. Ина каседа дар корай нависен бо ягон сум мефуроран. Чизе ки мегирем биёен ай пеш бо арзонтар мешава. И расветка дора духтаро. Брук дора, блузка дора. Ина хеле витрёвка дора, кирта дора бо качествошта гап нест духтаро. ҳамқа хушрӯай 350 сомон. шумо ҳамагӣ дар 350 сомон сару формаи пурра мекунен. Ана ишмада маҳқул шид 180 сомон ай духтаро. Брук дора, вай дора ин хеле худи дора. Баъд бо чи дора спортивка. Фасонай тройкаи хушрӯ. Ана ишам тройка духтаро. Иш чанд сомай? 180. Ишам тройкаяй. Фасониша бинед. Ҳама ино турецкиян духтарако. Качествои оли доран. Мана баъд и қисма бинен 135 сомони турецки. Ишама иша бинен духтаро. Иқа хушрӯчаи пиҷакча 135 сомон. Мана арзон духтаро. Ана инош 130 сомон. боварӣ дор махултон мешава. бо биёен бо ай пеш качестваша мебинен. фасони бадай. ана ба брукои туркӣ дора ҷинсовӣ. ино чандиян? И гуанҷуай духтаро 80 сомон. Ина ино 60 сомон. Гуанҷура медонен ки качестваш чи хез зурай. Ана ино чи? 120 сомон. Ана ино турецки ё калонан размеракош 120 сомон. Ана баъди ёра бинен духтарако чи хушрӯ. ё чандан? 110 сомон турецки. Мана то 4 солар размер ҳастай. Ишам 110 качестваш зури бадай духтарако. Ана и двойка 160. Иш 160 сомон. Хулас бор бисёр доран. Двойка, тройка, ҳар он чизе ки мехоҳен. иҷа бо одеяловом чизоям дорен. Ино чандан? 150. И курпая ё одеял? Одеялои вай дошта ягода махшрӯ. Мана 150 сомони духтаро. Мана баъд ваёи кӯдаконаям навараждиёниям ҳаст. Мана ҳама чизош ҳастай набор. Метонен и радионяняя? Бутулка. И хеле приборш. 60 сомон будай духтаро. Мана диден 60 сомон. Айҷада нигоҳ кунен. Қахшрӯча, наскича ҳамаи чи доштиян духтарако. марҳамат омада бинен ай пеш. Ана ино турецки тозаян 37 сомон. Мана бинен турецки. Качествошта гап нест. Игрушкаям будай. Ина касе ки игрушка гирай марҳамат биёен ай пеш бинен. беҳтарин интихобай.
чизе хоҳен ҳастай духтарако. Иҷада бо куртаи 80 сомона ҳастай, оз нишон метим. Мана куртачои 80 сомона. И тараф бо брукако ҳастай. Ё чандян? Турецкий 130 сомон. Анаи майдош чи? Инаи майдош 80 сомон духтаро. Мана анаи вайора бинен. Инаи двойка 160 сомон. Инаино тоқаян 80 сомон. Сифаташон да гап нест духтаро. Барости ҳамаш чинда овардагиян. Ҳамаш фасонай. Ро анаи намуд пижамао ҳози хит продажа шидага Инстаграм да Ютуб да хулас интернет да бинен чихе хушрӯй ҳамроҳи брукшай 180 сомон. Беҳад фасонай материалаш. Ина каседа даркорай бо айнаи кабутакаш ҳастай 120 сомон. И ҳамхеваяй тоқаяй хидаш дарози киртабаринай и 120. Инаш бошад 180 сомон. Ва брукакои туркӣ доран 80 сомон. Ҳамаи чи ҳастай. Занонаям ҳаст духтаро. Мана куртои занонашона бо метавонен ки хучонда нависен шумода сурат партоян. Мана тамошобино иёра бинен. И қақшру чае и набор 55 сомон. Мана иша бинен. И тройкаяй абадокча дора бинен. Турецки тоза 80 сомони. Беҳад хушрӯ. Ана бо ишам 80 сомон туркӣ. Иш чандай? Инаи моделиш бо 75 сомон. Турецки тоза хушрӯ. Мана малютка касе мепурсид. Малюткои беҳад фасонаки туркӣ. Анаи моделиш боша 60 сомон духтаро. Киртачаша фасониша бинен бо расветка доштай. Айнаи бодик чандай? И 90 сомонай абадокча дора духтаро. Расветка дора. Ана бад качестваш да гап нест. Качестваш хушрӯ. Мана аҷоибот хушрӯ. Хеле шляпаву сумкачай 60 сомон. Мана бинен дутта расветкаи фасон. Марҳамат ина попишчакои хушрӯ доран. Оригинало 60 сомон. Хулас интихобшон хеле ва хеле зиёд. Марҳамат духтаракое ки либос гирен барои ида ҳатман анамиҷа биёен. Ҳам духтарона ҳам бачагона хушрӯ качествои фасона пайдо мекунен. Иёра бинен 120 сомон двойкаи ҷинсӣ барои бачаако бо арзон меша. Чи хеле гуфтам ин нархо бо ҳамаш арзон мешидай. Ва медонед духтаро шляпаи духтарӣ нишон додам бо бачагишам будай 40 сомон. Ина сумкача надоран. Ина 40 сомон барои бачаако. Қа фасонакае. Мана духтарако дар кор боша биёен.